дар наворҳои видеоӣ дидан мумкин аст ки ҳамроҳ бо бульдозер ба назди масҷид кормандони полис ҳам расиданд. нашрияи Ислом Ньюс менависад, инҷо ҳар намози ҷумъа 500-600 нафар ва дар намози ито 9000 нафар намоз мегузоранд. хабарнигорон мегӯянд, ки дар ин наздикиҳо масҷиди дигаре нест. то соли гузашта масҷид дар қаламрави маъмурии шаҳри Лобня ҷойгир буд. ҳоло бошад ба ҳудуди маъмурии ноҳияи Митиши дохил мешавад. 2 сол пеш додгоҳи шаҳри Митиши ҳукм баровард, ки бинои масҷид ғайриқонунӣ сохта шудааст. бародарон, ин воқеиятҳои Москав аст. масҷидро хароб карданиянд. ин мошин, ин полис, ин судиҷрочиҳо барои хароб кардани масҷид омадаанд. ин Русия ва Москав аст. нашрияи Ислом Ньюс менависад, ки намозгузорон ин дафъа пеши роҳи тахриби масҷидро гирифтанд. полис мошинҳоро дур карду нақшаи кандани масҷид ба баъд вогузор гашт. мақомот 1 ҳафта вақт доданд, ки мушкил ҳал карда шавад. масҷид ба анҷумани мусалмонони Русия марбут аст ва бо пули намозгузорон сохта шудааст. намояндагони ҷомеаи маҳаллии мусалмонон гуфтанд, вақтҳои охир санҷиши ниҳодҳои қудратӣ то рафт бештар мешавад ва таблиғоти зидди мусалмонон ҳам дар шабакаҳо афзоиш меёбад.